фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1996-2005 ҷумҳурии тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ. мутобиқи моддаи 7 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мудофиа фармон медиҳам. якум, хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд моҳҳои октябр, ноябри соли 2023 аз сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, ҳушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон, гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, ҳушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, ҳушунҳои мудофиаи граждании Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бригадаи посбоникунандаи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон, батальони кишоварзии агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба эҳтиёт рухсат карда шаванд. дуюм, моҳҳои октябр, ноябри соли 2023 шаҳрвандони ҷинси марди то рӯзи даъват ба синни 18 расида, инчунин шаҳрвандони синни калонтари ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳуқуқи ба таъхир андохтани муҳлати даъват ё озод будан аз даъват ба хизмати ҳарбиро надоранд, барои хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, ҳушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон, гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, ҳушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, ҳушунҳои мудофиаи граждании Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бригадаи посбоникунандаи сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон, батальони кишоварзии агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон даъват карда шаванд. чорум, вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон, раисони комиссияҳои даъвати вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо бо иштироки намояндагони мақомоти амният ва корҳои дохилӣ даъвати шаҳрвандонро аз ҳисоби интихоби дақиқи даъватшавандагон ба қушунҳои сарҳадӣ, гвардияи миллӣ ва қисмҳои ҳарбии таъиноти махсус бо дар назардошти хусусиятҳои хоси хизмат дар ин водиҳо ва дар навбати аввал пуррагардонии онҳо амалӣ намоянд. панҷум, раисони шаҳру ноҳияҳо якҷо бо комиссариатҳои ҳарбӣ бо дарки масъулият با مقصد عملی نمودن مقررات ماده 34 قانون جمهوری تاجیکستان درباره عهدهداری حربی و خدمت حربی دعوت متشکلانه شهروندان را به خدمت حربی براه مانند. ششم، وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان، کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان آمادگی و رفت دعوت شهروندان را به خدمت حربی به طور وسیع انعکاس نموده خدمت حربی را در قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان همچون وظیفه مقدس هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان ترغیب نمایند. هفتم، وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان برای معاینه نظارتی طبی دعوت شوندگانی که از جانب کمیسیه‌های دعوت ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت‌ها، شهر دوشنبه و شهر نایه‌ها دعوت شدند طبیبان و متخصصان با تجربه را سفربر نماید. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان، شهر دوشنبه 31 آگوست سال 2023.